салому дуруди бепоён бар кулли шумоён, дӯстон, бинандагон ва мухлисони шабакаи мо. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азиз, ҳар ки ҷое бошен, худованд нигаҳбонатон бошад. Ва инак дар навори имрӯзаи мо боз як ремонти дигар бо валик. дӯстони азиз, чӣ хел дида истодаем, ҳамин хонаро бояд гил партоем. хона свети савз задагия, як где-то 3 сол 4 сол пеш ранг партофтагия. болои ҳамин свети савз мо свети шоколадни қати гил партофтесем. ин гили моро ба фикрам ҳар яки шумо медонед, гилмон гили номери 20 аз свети шоколадни қати ҳозир дар ҳамин савз падбор кем гил партофтем. свети сирх ё ки рози қа фикр кем фтем аю светио бизанем, рости гап маҳқул нашид. уқа ҳама шаяточкаи дар танаи девол мондем. ай водами шоколадни камтарак рӯшантарак метавад дар савз. во камтар буд ай ториктараш мегира. ба ҳамин хотир шоколадни задем мешина. дӯстон, задем не задесем ҳозир. ба фикрам ҳар яки шумо ай секрети гилпартоӣ бохабарен, чунки ман дар наворҳои пешина гуфта будам ки чӣ хел гил мезанӣ ё ки ранг тайёркунӣ. ҳамаша навор кардагӣ пешкаши шумо гардондагиам. касоне ки меҳмонен дар канал ё ки нав тамошо дорен видеои моро ҳам метавонен дар видеои канал дар нигоҳ кунед. дар видеои гузаштаи мо, мақсад дар видеои пешинаи мо тарзи ранг тайёркунӣ ва гилзанӣ ҳамаша аст. дӯстони азиз, метавонед тамошо кунед, ба хатона ягон чи ёд бигирен. ва ҳар яки шумо агар нафаҳмиден гил партофта ё ки ранг тайёр кардан, метавонед занг бизанед. бо телефон қатъи ҳам мефаҳмонтон бародаро тарзи гилзанӣ ва рангпартоӣ ҳамаша бо телефон қатъи мефаҳмонтон ки чӣ хел бизанен ва чӣ хел ранг тайёр кунен. ва дӯстони азиз, дар ҳамин хона 3 литр эмулсия рафтагиай, як қати клей пева мо добавитиш кунем. ба о хотире ки эмулсия пешина кам тарак ҳам чирк буда ки ҳам кам тарафгорчиҳо буд. ба ҳамин хотир як қати клей пева добавит кунем, шоби конкретно биқапаш нахеза. агар хес эмулсия тагиш қатъи мехеза, баъд мо хонаро грунтовка накунем. агар грунтовка мекунем, жидат мекардем ки то қоқ шава, мақсад хела времияро мегирифт. ба ҳамин хотир грунтовка нокарда клейра ба сар задем, гила партофтесем. ина гила жидатесем свети шоколадни қатъи ва 3 литр эмулсияи сафед я бишни рафтагия, як қати клей пева ва 6 дона колери шоколадни свет. ба о хотири 6 дона партофтем добавит кардем ки шоби серанг биёя, конкретно серанг биёя ҳамин гили мо дар свети савз ва шоколадни битова. ба ҳамин хотир ина 6 дона колери шоколадни партофтемаш. дӯстон, 6 дона конкретно гил метава. ина вид намешава гил, мақсад агар деволам чанд қай бикашаш бо рангиш мемона. агар камтар добавит мекунем, баъзе бародаро занг мезананд ки ака ди колер добавит кардам, ё ки аввал занг мезананд мегӯянд ки гил партофтам, ака хира омад, чикорш кунам рӯшан шава. баъд мепирсемаш ки чӣ кор кардӣ, чӣ хел гил партофтӣ, мегӯяд 2 дона колер добавитиш кардам, ним қати клей пева дар 4 литр эмулсия. ҳамин қадар добавит кардам, гил партофтам. аввал серанг буд заданда, баъдан хира шид. бародаро вақти гилам мезани оли нокашида серанг метава гил. баъд ӯ 2 колер ки дохтай, да ӯ 2 колер туғрӣ намегирам. баъд девол кашида киш уже гила вообще ранг намудаш намемона. ба ҳамин хотир колера желед накунед дӯстон. чанд қа метавонед колера ба сарак партоен, ҳамон қадар гилотон рӯшан меояд ранги гилотон. ва баъдан лакш бизанем, бо беҳтарин мешавад. вақте лакам мезанем бародаро, обша бисёр бад добавит накунед. тайёркунишда дар 1 сатили 2.5 килоа где-то 1 литр об добавит кунем. баса 1 литр добавит кунем, худаш қариб 1 сатил мешава. 1 сатили 4 литра қати 1 та мешава қариб. ва баъдан метавонен 4 дона зарҳалш партоен. агар зарҳали майдадона боша 4 та партоенш, агар калондона боша 3 та партоенш. басаест вақти зарҳал партофтен, як свет напартоен бародаро. савз, сирх, зард 3-4 свет, мақсад чанд дона мепартоен, ҳар света зарҳал партоен бо хубтар меояд. баъд лака метавонем ба вали ки бишниям, баъд ай гила задан қоқ шиданаш метавонем ба вали ки бишни лак бизанем, как грунтовка, как нами эмулсия занӣ, краска занӣ вори метавонем лака бизанем. агар компрессор дошта бошем, ба компрессорам бизанем, бо беҳтарин меояд. компрессор набоша, бе компрессор вали қатъи бизанен. ва бародаро ина фикри ақидаи хатона бинависонен дар комментария
اینا گلی زاگی ما فکر شما را انتظارم در کامنتاریا و کسانی که در کانال ما مهمونین حتما ابونه شوین و اگر امکانیتش باشد در ایمو واتساپ تون پاددی سرچ کنین بهترین میشه و کسانی در محقول امخلی ریمون میتونن در نمره بالای اکران موندگی زنگ بزنن. نشاطی نرخ نو چقچق میکنیم و در اول ویدیو هم گفتم اگر نفهمه گلزنی را میتونه زنگ زنه با طرز گلزنی را میفهمونیم دوستان و دستگیر رو فراموش نکنید چون که دستگیری شما پیشروی ما چند قدر شما دستگیری کنیم ما هم قدر ویدیو نوی در نو پیشکش شما میگردونیم دوستان عزیز و همه کسا دوستان عزیز همون لایک یگان شتای وداره بزنید که وضعیت همین لایک سه بعد پرسماتروی ما هم غلطی داره دوستان یا دستگیری کنین و پانوی همه تون بخدا تا ویدیو آینده را خداوند نگهبانتون